Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь, с нами интересно. Ассалому алайкум, домлаи муҳтарам. Ҳайвонҳои дарёиро кадомаш ҳалол ва кадомаш ҳаром буданро муфассалан шарҳ диҳед бо ояту ҳадису фатво. Дар назди мазҳаби Абу Ҳанифа ба ғайри моҳӣ тамоми он чизе, ки дар дарё зиндагӣ мекунанд, ҳамаш ҳаром ҳастанд, ба ғайри моҳӣ ва он чизе, ки боз дар ҳамин олами моҳӣ дохил мешавад. Зеро ки дар дохили баҳрҳо, агар шумо хабар дошта бошед, хугмоҳӣ ҳам вуҷуд дорад, сагмоҳӣ ҳам вуҷуд дорад, хирсҳои обӣ ҳам вуҷуд дорад, қурбоқаҳо вуҷуд дорад, харчангҳо вуҷуд дорад. Табиати одам аз дидани вай хира мешавад. Ина хабоис мегӯянд. Ҳазрати имом ина далил карданд ва гуфтанд, ба ғайри моҳӣ тамоми он чизе, ки дар дарё ҳаст, ҳамаш ҳаром ҳастанд. Агарчанде ки назди ҷумҳур ҳамаи он чизе, ки дар дарё ҳаст, ҳамаш ҳалол ҳастанд, лекин назди ҳазрати имом Абу Ҳанифа ҳамаш ҳаром ҳастанд, ба ғайри моҳӣ. Дар ҳадисҳо пайғамбари Худо мегӯяд, ки ду чизро безабҳ, яъне бе буридани сари онҳо, барои шумо ҳалол гардонидам: яке моҳӣ, яке малах. Малах ҳам дар ислом ҳалол аст хӯрданаш, чӣ забҳ карда бошад, чӣ безабҳ бошад. Ва моҳие, ки агар, ҳазрати имом Абу Ҳанифа мегӯяд, агар худ мурда бошад, вай ҳаром аст, вайро хӯрдан ҷоиз нест. Яъне худмурдаша ҳазрати имом ҷудо карданд, ки вақте меравед, шумо мебинед, ки дар дарё шикамаш аз қисми боло бошад, мурдагӣ бошад, ин сурата он моҳира ҳаром аст хӯрданаш. Вақте ки агар шикамаш аз қисми поён бошаду пушт аз суни осмон бошад ва мурдагӣ ҳам ки бошад, ҳалол аст. Ва ин моҳиҳое, ки мо шумо бо тариқи мисол оба хлор мезанем, мегиримшон, ё ягон доруи дигар мезанем, моҳиҳоро нобуд мекунем, инош ҳалол ҳастанд. Магар худи моҳӣ аз пеши худ мурда бошад, ин ҳаром аст, гуфтанд ҳазрати имом Абу Ҳанифа. Ассалому алайкум, домлаи азиз. Як-ду саволе дорам. Мегӯянд, ки ба оина нигоҳ кардан таҳорат мешиканад ва ё ки баъди намози шом ба оина нигоҳ кардан рӯи ҷаннатро намебинад ва нияти намози шабро мефаҳмондем. Мегӯянд, ки дар намози шаб 66 бор Қул ҳуваллоҳ хон ва 33 бори дигар боз Қул ҳуваллоҳ хон. Илтимос, домлои азиз, ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Ба оина назар кардан, ино албатта ҳамаш як ақидаҳои, бигем, пусидагӣ ва бемаънӣ ҳаст. Имрӯз барои оне ки мо чеҳраи худа назар кунем, сару либоси худа назар кунем, эҳтиёҷ ба сӯи оина дорем. Аз ин хотир ба ҳамаи шумо бетавсияи ман, иншоалло ҳама медонам, ки беоина аз хона берун намешавем. Ҳамаи шумо як бор оина дар худтона мебинед, сару суратона дуруст мекунед, баъд аз хона берун мешавед ва ҳамин кори шумо дуруст аст. Ҳатто ки дар инсон баъзе ҳадисҳои заифи пайғамбарам ҳаст, ки бояд дар бари одам оина бошад. Мӯйсафедҳои пешин доштанд, агар хотиртон бошад, чӣ аз доштани ҳамун корчаҳои хурду, чӣ аз шонаву, чӣ аз оинаву, дар дасти ҳар як кадоми онҳо буд. Имрӯз мутаассифона инҳо аз мову шумо дур шиданд, лекин доштани инҳо дар бари мову шумо зарурӣ ҳаст. Чеҳраи худмонро тамошо мекунем, бадани худмонро нигоҳ мекунем, камбудиҳое ки ҳаст, ҳамаша ислоҳ мекунем. Чаро дидани ин ғалат бошад? Дар шаб ба хотири он соҳиби чоркитоб мегӯяд, ки шаб як ҳолати торикӣ аст, шояд ки нигоҳ мекунед, ки дар чашми шумо ягон чизе метобад ва дар вуҷуди шумо тарсе пайдо мешавад. Ба ҳамин хотир аст ва илло назар кардани ба оина савоб аст, гуноҳ нест. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Агар шаб торик, шаби торик, дар хоб хоби тарснок ё нохубе бибинед, чӣ бояд кард? Яъне вақте шумо агар шаб дар хоб як хобе мебинед, ки як даҳшати шуморо фаро мегирад, яъне як хоби тарс, пайғамбар гуфтанд, вақте бедор шудем, ба тарафи чап се бор оби даҳонтонро партоед, бо тарафи чап, ки дар он мавзеи шайтон аст, мегӯяд, ва ин хоби тарсноки шумо аз ҳисоби вай аст. Дар ҷониби ҳамон чаптон се бор туф кунед, яъне бо, бигем, Суханҳои оддии имрӯза ва аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим гӯед дар ҳар бори туф кардантон ва баъди ӯ паҳлӯе ки хоб буден паҳлӯро иваз кунед ва хоб кунед, гуфтам пайғамбар. Иншоалло дигар хоби нохуб намебинед. Дуюм савол: агар салом аз одами раҳдурӣ оварда шуд, оё ҷавоби ӯ низ зарур аст? Албатта, вақте ки аз роҳдуриҳо ба мо ва шумо салом меорад, мисол аз Душанбе ҳаст, аз Москов аст, саломи касеро меоранд, дар инҷа фуқаҳои мо ва шумо гуфтанд ва алайҳим ва алайкум ассалом бояд ҷавоб гуфтан дар кор, яъне бар вайҳо ва бар шумо салом. Вақте салом овардан ҳам бо ҳамон салом оваранда ҷавоб мегӯем, ҳам ба касоне ки аз номи онҳо ба мо ва шумо салом оварданд, ба онҳо албатта ҷавоби салом додан. Ин ҳолат агар мо ҷавоби салом нагардонем, мо ва шумо гунаҳкор мешавем. Шири асп ҳалол аст? Шири асп ҳалол аст. Ҳатто дар як фатвои дорум ба номи Зевари ҷаннатӣ, дар ҳамун Зевари ҷаннатӣ мегӯяд ки шири асп ҳалол аст, ҳатто ки агар асп аз дунё ҳам гузашт, бигем ҳалок шид, фавтид, дар ҳолати ҳамун фавтидагишам ки агар дар ҳамун пистону ширам дошта бошад, шири ӯро гирифта истифода кунед, ҳалол аст. Ва агар говам ки аз дунё гузашт, ҳалок шуд, дар пистону шир бошад, шири ӯро ҷӯшида гирен, шири вай ҳалол аст. Дар ҳамин Зевари ҷаннатӣ фатво ҳаст. Агар кафану қабрро барвақттар пеш аз марг тайёр кунӣ мешавад ё не? Кафанша дуруст аст, мегӯяд ҳамин соҳиби ҳамин фатво, пешакӣ кафана тайёр кардан ҷоиз, лекин қабра пешакӣ канданша ноҷоиз мегӯяд, макрӯҳ аст мегӯяд. Ассалому алайкум, кай ҳоҷи Мирзо ки фахри мо ҳастӣ. Ҳамин сураи бисмиллоҳи ллази ло язуру маа исми шайъун фил арзи вало фис само ва ҳува самиул алим, ин сураро мегӯянд баъди бомдод ва шом хонед, бисёр хуб аст. Ва ин сураи аллоҳумма ғфир ли варҳамни ваҳдини офини варзуқни, ин сураро мегӯянд ки ҳама вақт такрор кунӣ, серризқ мешавӣ. Илтимос, домлои азиз, инҳоро ба мо пурратар фаҳмон. Инҳо сура нестанд, балки инҳо дуо ҳастанд. Аз ин хотир албатта дуруст аст, ин ҳам талаффузаш ҳам навишташ ҳамаш рост аст. Инҳо бо ҳадисҳои пайғамбари Худо ворид шуданд. Кадоми шумо агар инҳоро хондем, истифода кардем, он чизе ки гуфтӣ ҳамаш ҳақиқат дорад. Ассалому алайкум, ҳоҷи домло, оё ахта кардани ҳайвон ҷоиз аст? Ахта кардани ҳайвон назди ҳазрати имом Абу Ҳанифаи мо ва шумо ба пуррагӣ ҷоиз аст. Фақат назди ҳазрати имом Молик ахта кардани аспро иҷозат намедиҳад, зеро мегӯяд қуввати асп кам мешавад ва насли ӯ кам мешавад. Дигар назди ҳар чори ин аимаи арбаа, назди яъне чор мазҳаб, ахта кардани ҳайвон ба тариқи авлод ҷоиз аст, ягон ғалату ягон хатое надорад. Ҳатто ки мегӯяд ки ҳайвоне ки ахта мешавад, ҳазрати имом Абу Ҳанифа мегӯяд, вай гӯшташ серавған мешавад ва гӯшташ бо лаззат мешавад. Яъне ҳамаи ҳайвон барои инсон аст. Ахта кардани ӯ дар назари мо шумо ягон кори қабеҳ натобад, зеро ҳамон ҳайвонҳое ҳастанд, ҳамаи онҳоро Худо барои мо офаридааст. Ахташон мекунем, майда мекушемшон, калон мекушемшон, ин барои мо шумо ҳастанд. Ҳамаи неъмате ҳаст ки Худованд барои мо шумо онҳоро халқ кардагӣ ҳаст. Ҳатто имрӯз бибин, барои мардуми деҳқон ҳамон ахта кардани ҳамон буққаҳое ки ҳастай чӣ қадар як хосияти хубе овардааст, ки ба ҷои ҳамин техникаҳои зиразамон кор додистанд. Агар ӯро ахта накунанд, ӯ ҳеҷ вақт дар деҳқон хизмат намекунад. Ассалому алайкум, акай домло, зани ҳомиладор вақте ки сари фарзанд меравад, яъне вафот мекунад, ҷоиз аст ки кӯдакро аз шикамаш бурида гирем? Раҳмати Худо бар шумо. Ҷоиз аст. Вақте ки агар мебинем ки зани ҳомиладоре аз дунё мегзарад, дарҳол шумо метавонед ки шиками ӯро пора кунед. Албатта барои ин бо мутахассисҳо лозим аст. Пора мекунанд ва кӯдака аз шиками ӯ мегиранд. Дар баъзе ривоятҳо меоянд ки ҳазрати имом Абу Ҳанифаро пурсиданд: э имом, оё ягон фатвое додаӣ ки дар ӯ пушаймон шуда бошӣ? Ҳазрат гуфтанд: бале, як фатво додагӣ ҳастам, лекин оқибати ҳамун фатворо намедонам ки чӣ шуд. Гуфтанд: чӣ фатво додӣ? Гуфт: боре як шахс пурсид ки як зани ҳомиладор аст, оё иҷозат медиҳӣ ки дар ҳолати фавти ӯ мо шиками ӯро пора кунем, ин фарзанда гирем? Гуфт: бале. Гуфтанд, ҳазрати имом гуфтанд: бале, шиками ӯро пора кунем, фарзанда гирем. Дар ҳамон гуфт, ман дар ҳайрат мондам, ки ҳоли ҳамон тифлу ҳоли ҳамон модар чӣ шуд. Ин фарзанд, ин ҷавоне ки мегӯяд, савол кард, гуфтанд, имом гуфтанд: ин шубҳаро аз дилтон дур кунед, ки ҳамон ҷавон ман ҳастам, ки бо фатвои шумо аз шиками модар ман сиҳату саломат баромадам. Яъне модари ман дар ҳолати назъи ҷон буд, аз дунё гузашт, маро пора кардан, аз шиками ӯ гирифтанд. Имрӯз яке аз олимҳои барҷаста ҳастам.